ронандаи мусофирбари сабукрав дар роҳи пиёдагузар марди 56 сола зер намуд ки мард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Ба иттилои раёсати корҳои дохилии душанбе садама баъди зуҳри 29 ноябр рух додааст. таъкид шудааст ки ронандаи автомашини тамғаи хундай аксент сокини 26 солаи шаҳри ҳисор фаридун ҳакимов ҳангоми ҳаракат аз кӯчаи саъдии шерозӣ ба самти кӯчаи ҷабор расулови пойтахт пиёдагардро зер кардааст. мақомот мегӯянд ронанда бо сабаби баланд будани суръати ҳаракат аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагардро ки тавассути роҳи пиёдагузар аз қисмати рости роҳ ба тарафи чап мегузашт зер намудааст. ба иттилои раёсати корҳои дохилии душанбе пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида алайҳи ронанда парвандаи ҷиноӣ оғоз шудааст. ӯ ҳоло дар ҳабси пешакӣ қарор дошта таҳқиқи ҳодиса идома дорад.